Салом бародарон, имрӯз як намуд мошинае ки барои сарпаскана ба шумо пешниҳод мекунам ва нишон медиҳам ки дар комплектатсияш чӣ дорам ва ба шумо мегӯям ки нархи ин чанд пул аст ва аз куҷо метавонед ки шумо харидорӣ кунед. Марҳамат, тамошо кунед. ана комплектатсияи худи мошинкаро бинед. ин мошинка ҳам танҳо бо воситаи батарее ки дар инҷо гузоштааст бо қувваи барқ кор мекунад. Дар инҷо дуто батарея аст. мана як батарея ва дуюм батареяш дар худи ин аппарат аст. худи мошинкаро мо ба шумо нишон медиҳам. мо дар комплектатсияш мезорам ва шумо мебинед пакеташ. ҳана бародарони азиз, бо осонӣ батареяш аз пушт ҷудо карда мешавад. чизе ки шумо дида истодаед, боз батарея дар ҷояш гузошта мешавад бо осонӣ. ягон мушкиле надорад. агар батарея зарядашон тамом шуд, метавонед дигариша гузоред. ана бародарони азиз, инро чӣ хел заряд метиҳем? мана зарядякаш дар инҷо мегузорем. не дар розетка. боз як чиз дигара ба шумо нишон диҳам ки бародарони азиз, вақте нафармед ки мегирам барои сарпаскунӣ, дар инҷо насадка мегӯем. якча насадка дорад ки инам ба осонӣ гузошта мешавад ва боз ба осонӣ ҷудо карда мешавад. дар инҷо наст нага пуш, яъне ба тарафи поён зер кардам. ана насадкаша бинед, 1 2 3 4 та насадка дорад. насадкаи 9 мм, 6 та, 4 тага ва инаш 12 будааст. ана бародарони азиз, шумо хоҳед аз инҳо харидорӣ кунед ва нархаш бениҳоят арзон аст. ин нархаш 1300 рубл аст. ду батарея дорад, гуфтем 4 насадка дорад ва равғане ки барои худи мошина лозим аст, равған дорад. ва дар инҷо инструксия дорад ки шумо хонда мекунед. шотка дорад барои тоза кардан, баъд аз кор кардан тоза мекунед. ва инструксия барои истифода бурдан. ин документшон. чӣ хел бояд мо истифода барем? бародарони азиз, хоҳед ки аз ин мошинаҳо харидорӣ кунед, албатта дар комментария нависед. фаромӯш кардам. агар шумо хоҳед ки бо ин ришои худро ё ки бурудҳои худро ё ки хоҳед ки сари худро кантовка кунед, албатта дар инҷо регировка дорад барои пеши қафо кардан. боз метавонед ки инро кушода, метавонед ки шумо ина кушоед, ина кушодед, манами дандон барои дандоноша пеш кардан. манами дуто симе ки дар инҷо гузоштааст, мана камтар аз болош зер мекунед, сахт зер мекунед, баъд абрадна мегузоред. вақте ки абрадна ки шумо гузоштед, шумо метавонед бо ин решотона гиред, ё ки мисол ҷое ки шумода лозим нест, зебо ороиш кунед, кантовка кунед мӯи сари худро. дар ҳолати гузоштан камтарак пештар сахттар зер мекунед ва маҳкам мешавад. вақте ки шумо ина пеш кардем, 1 миллиметр ё ки 9 миллиметр не ва тамоман ранги лезба мешавад, паст мешавад. ба ҳамин хотир ман шуморо нишон додам. мана кнопкаро пеш мекунем, индикатор кор мекунад. мана овозаш агар чӣ қадар ба шумо бошад, ҳамиқа овоз дорад. дар ҳолати гирифтан пасту баланд кардан мумкин аст. пушта гирон кардан тамом. саломат бошем бародарони азиз. дар комментария нависед агар ба шумо маъқул шуда бошад,
нархаш 1300 нафар. هر اون کسی که از کانال یوتیوب میاد، از کانال خود سامبای تیوی یکاترینبورگ подписаться میکنه، ویدیو را поделиться میکنه، لایک میمونه. البته ما گاز скидкаи زیاد میکنیم. تشکر زیاد برادر عزیز. این بود بهترین موی سرپاسکنک برای شما. کلاس فراموش نکنید.